ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи савдо тв. ирӯз 31 январи соли 2024 1000 рубл 122 сомонӣ. ирӯза навор дорем Chevrolet Lacetti, Toyota Vitz дорем, Mercedes Benz C-Class ҳастай, Vaz Priora ҳастай, Vaz 2107 ҳастай, Daewoo Nexi ҳастай, Daewoo Matiz ҳастай, хулоса Mercedes Benz ҳастай, Nissan Maxima ҳастай. беҳтарин мошин барои шумо. дӯстон азиз, хоҳишаи ҳаматон пабраст ки ҳамин наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. бовар дорам ай канал хона мошини арзон меёвенда. лайкора занен. барои реклама кардан ҳамин рақамои 931 имо WhatsApp дора. хона, мошин, замини, квартира шуруъ кунен, рекламаш мекунем. яъне ки фурӯша савдо мемонем бачако. качасро баланд кунен. дар ҳамон комментария аз кадом марка мошин мақлумо пешниҳод мекунем. навора бо диққат тамошо кунед, маълумотро гӯш намудед азиз. якм Матизи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солиш 2000. нархша мега 21000 сум бо савдо ҳам мешавад. солша 2000 гуфтан. коробкаш механика, бензини холӣ. рақамои телефон, WhatsApp дастӣ ҳардаш кор мекуна. состоянии Матиз бениҳоят зури бадай. краскаш миёна, 4 та балонаш 90%. мақсад касе ки мехара ин ҳамин Матизай ҳуҷҷат дорад. сентр замок, мошинчада нав мотор кардаган, қонуну қоидааш кардаган. хай мекунен мегарден, дар Душанбе гаштагай, кори вазмӣ накардай. хулоса ҳамин донишгоҳ да мерава. меа ҳамин бародармон хай муомила кунен. ягон сум арзон намешавад бачаҳо. 21000 сум як тин арзон кунен, занг назанем бачаҳо. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. трактор Т28 ҳастай ки нархша бо маслиҳат меган. дар ноҳияи восеъ қарор дорад. деҳаи ғелод, уна ҳамун тарафо ҳам бардор азиз. нархш бо маслиҳат. телефони дастӣ, телефони WhatsApp ҳардаш кор мекуна. метавонед занг бизанед, аз номи канали Савдо ТВ бигӯен, арзонтон мекунан. хулосаи гап ки нархш муомила мекунем меган. маслиҳат қатъияй. касоне ки харидори аниқ ҳастем бардор азиз, рақамои WhatsApp, телефон дастӣ ҳардашта занг бизанен, маслиҳат кунен, нарх туғрӣ бигира, бирен бихарен. дӯстон азиз, хоб алишам мешава ба мошин. вариантҳои алишидона худотон пешниҳод бикунен, камбеш савдо ҳам мекунем меган. ин ҳамин плугш қатӣ, хоб чапар кунак ҳардаш қатӣ. мақсад 3 дона зубор мефурӯшанша. марама занг бизанен. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастай ки солиш 1995 дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ қарор дорад. 31000 сум нарх, бо муомила ҳам дорам. салон тоза, краска тоза, 4 балонаш ҳолати корӣ. алишам мешава. мақсад камбеш ягон сум арзон ҳам мекунем. варианти алишам дорад, пешниҳод бикунен. газ, бензин ҳардаш кор мекунам. мотор 1.6, коробкаш механика. телефоношон дар рӯи экрани шумо дӯстон азиз. метавонед занг бизанен, бирен бихаренаш. камрасходай мошинча. ҳама иҷозат запчастошон пиршдагай. мақсади гап ҳастай дӯстон. муомила кунен, занг бизанен, бихарен. хоҳишаи ҳаматон пабраст ки як бор дига ҳамин лайкҳо бепула монен. айтараш меяд дастгирӣ бузург мешава барои мо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастай ки солиш 1995 дар территорияи Конибодом қарор дорад. нархша мега 17000 сомон. суюи ҳамин Nexi. краска тоза, рақамо транзит, мотор 1.6, коробкаш механика. салон қафо кожа. хоб муомилаи сӯзам дорад. бо камбеш арзон мекунанд. краска тоза, 4 балонаш зури бад. просто сум дар кор мефурӯшем меган. ҳолати хуби техникида қарор дорад. касе ки мехара фикр мекунам пушаймон намешава бачаҳо. 17000 сум мега, бо савдо ҳам мешавам. рости ҳозир ҳамин мошино бениҳоят қимат шидасам бачаҳо. рӯз то рӯз ай кадом сабаб боша ҳамин қиматшавии мошино. метавонед дар комментария бинависен ки фикрҳои худтона барои чӣ мошино қимат шидасан. ин хеле газ ҳама қимативу нек мошиноам қимат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Vaz 2107 ҳастай ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солиш 2008.
солои наошай бачаҳо аю солои 89 нестаи ҳозир рости ами растия 2107 баровардастаи заводошон то 40-50-60 ҳазора ҳастай. хеле састяниҳои чоткаша истосол карданд. мақсад мехарен ҳай мекунем мегарден зӯриш бензини холӣ нақша 29000 сум мега бо савдо ҳам мешава. сабаби камтар қимат буданаш ухиям мошинча дараҷаи олиай 100% ҳай мекунен мегарден чиста ухами зури бада мотор 1.7 коробкаш механика мошинча просто худаш бомбаи широинар. рақамҳои телефон занг бизан маслиҳат бика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорам мотор 1.7 100%. хоб ҳама тарафа қонун қоида мақсад чанд қад тариф кунӣ меарзада. шашум мошини фурӯшӣ ваз приора тамошобинои ваз приора ҳаминҷа бошин. агар мақсад камбеш менависен дар комментария ки приора навор кунен балечко беҳад бисёрай ку бинем гу ҳастай ё нестай. дар комментария нависен ки мо балечко приора ҳастем. бардор азиз нақша 21000 кардан бо савдо мешава. солша 2010 гуфтан. механикаи мошинча моторш 1.6 инами мошина нигоҳ кунед. инами састяне инами мошинча дар шаҳри душанбе қарор дорад. ҳолаташ хулоса хубай. сум дар корай срочна фурӯшӣ бо нархи 21000 сомонӣ. рул гидравлик мотор коробка 100%. бардор азиз сум дар кор мефурӯшемша меган. документош мутаассифона тамом шудагӣ. инами мошинчаи касе ки мехара бо камбеш оиди ами нарх навош муомила мекунем камтарак арзон мекунем. бия бигира ҳай карда барава 21 бо савдо дора. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Nissan Maxima ҳастае ки солаш 2002 бардор азиз дар шаҳри душанбе қарор дорад. инами Nissan-чай Tenji бад охи балоноша бинен дискоша бинен краскаша тамошо кунен кайф кунен шероинар. 60 мега бо савдо ҳам мешава. дар душанбе қарор дорад. газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад. сӯзишоришай неки моторш 35 коробкаш автоматика бачако. касоне ки ай кор омаден мақсад хотон будеса боша ягон пиёла чой кофеай бихӯрен навора дарчи тамошо кунен ки ҳоли беҳад дурӯзай навор бачако. хоб мошинча дар ҳолати беҳтарин гуфтагиай соҳиби ҳамин Nissan Maxima қарор дорад. документош нав коробкаш вагон мотор Tenji бадай хадавоиш нав. хоб ҳама тарафа хулоса касе ки мехара бо савдо ҳам мешава. маълумоти иловагира ба рақамҳои ҳамин 917 занг бизанен меган то бардор азиз. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. хоб ин мошинча Mercedes Benz меганира C-класс дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. зӯзишориш дизел. хоб 45 мега бо савдо ҳам мешава. мотор 2.5 коробкаш автоматика шероинар 4 электропакет. зӯзишориш дизел. хоб мотор 2.5 механика дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Mercedes Benz C-класс инами састяни дизел қатӣ ҳаракат мекуна. дар шаҳри хуҷанд гаштагӣ 4 балон корӣ мотор коробка хадавои зури бад краскаш беҳад тоза трешина яъне ки ягон ҷош харошидагӣ ҷоша қайд кардагӣ нестанд. системаи музикаша гап нестай. хеле мехонад дам мегирен. хулосаи гап бачаҳо бисёр тариф карданам мақсад хуб нестай. у тарафша худотон занг бизанед рақамҳои телефон охириш 80 муомила кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. балечкои Toyota Vitza ка тамошо кунед шумо. солша 2010 гуфтан дар шаҳри душанбе қарор дорад. ҳамин навору бачаҳо шумо да маъқул бошад дар комментария нависен ки Савдо ТВ ба пеш рақами 5 бизанед. мо мефаҳмем ки ҳамин навору мо шумо да значи маъқул шудагӣ ҳастае. дар шаҳри душанбе қарор дорад. нақша 57 мега сӯзишориш бензини холӣ. састяни соз мотораш 1.1 бачаҳо коробкаш автоматикай инами Vitza маромат бахарин занг бизанен. камбеш кори такси кардагиай мошинча. телефоношон охириш 93 да занг бизанен маслиҳат бикунен. коробкаш зури бад. хоб дар рои ҳамин тарафи шофёр мега камбеш краска талабай дига ҳамаи ҷош 100% муомила ҳам дора. занг бизанен маслиҳат мекунем меган. мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ.
Chevrolet Lacetti дӯстон азиз ки соли 2004 дар шаҳри Душанбе қарор дорад, бо кам беш савдо ҳам мешавад. ҳозираша нархша 34500 сум мегӯянд, бо савдо ҳам мешавад. Гази бензин сӯзишворӣ, мотор 1.6 коробкаш автоматика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. нархи ахирша беҳуда занг назанед, меган соҳиби ҳамин Lacetti. инами қисасяни, инами мошинча, инами краска ва инами рақамҳои транзит, инами баллонои зурибад. метавонед занг бизанед аз номи канали Савдо ТВ бренд бахаренша дар Душанбе гаштагаи мошинча автоматика, мотор 1.6 литр. агар дар шумо хона, мошин, замин, квартира боша, барои реклама имо WhatsApp дар боло мондагем бачаҳо. роиш кинен, сурат маълумотша хидмо рекламаш мекунем, ҳаракат мекунем, фурӯхта битем, кортона осон кунем бачаҳо. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. касоне ки хоҳиш кардем ки караван мон бародарҷон, ҳамеша мақсад ёфтем, пешниҳодтон кардем. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. нархша мега 38000 сомонӣ, бо савдо ҳам мешавад камбеш. ака нигоҳ кунед, документҳошам сурат гирифтан, роӣ кардан, мондем. баҳри шумо мақсад ки бибиненда худотон бо бопирсенша. моторша 1.6 гуфтан, коробкаша механика. газ бензин ҳардуш кор мекунад гуфтан, краскаш тоза ҳай гуфтан. састияни мошин тенҷи бадай гуфтан, касе ки мехарад занг бизанад гуфтан. хулосаи гап бачаҳо, кам шӯхиам накунед, намешавад баҳри шумо. салом бародарои мошинхар, мошинча созай, зури бадай, касе мехарад пушаймон намешавад. кузов универсал, асра F, солиш 97, дар Ваҳдат гаштагай. худотон бо занг зада бупурсен шеруинак. бародари азиз, мақсад шумо кадом маркаи мошинро хостем, дар комментария мо пешниҳод кардем. хоҳишай ҳаматон пабратски ҳамин навода лайк бизанед, ягон ҷотон кам намешавад, чунки навод лайк бигирад, яъне ки поделиться зиёд шавад, подписаться бисёр шавад, агар ҳамин мошинчаҳо савдо мешаванд. медонед, агар шумо роӣ кунем, хеле рекламаш мекунем, бачаҳо подписаться мекунем, дастгирӣ мекунем, хулоса савдо мешавад, канал пеш меравад. боқӣ дар амони худо, то навори барои худтон эҳтиёт кунед бачаҳо. майли хай, мо ҳам